салом дӯстон, айни замон дар гардиши 104 микрорайон қарор дорем. Аз ин тараф 82 микрорайон дар инҷо мила намода ва аз ин тараф роҳ ба сӯи фабрикаи ширин. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. бисёр бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо тарабхонаи самандар ва дар рӯ ба рӯи тарабхона ман ҳамин бинои истиқомат дида хонаи фурӯшимон ҷойгир мебошад. дӯстони гиромӣ, ман ҳамин хонаи фурӯшӣ мебошад. дар ин хонаи фурӯшӣ аз ду тараф чӣ қадр муддат камераҳои назоратӣ ҳаст. кладовкаам низ дорад. ман ҳамин кладовкаи хона мебошад ва ман ҳамин ду ошона ин хонаи фурӯшӣ аст ва дар қафои бино низ мактаб мебошад. дӯстони азиз, ман ҳамин мактаб аст. ҳамаи ин ҳавлии бино ворид мешавад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонага мебошад бо масоҳати умумии 90 метри квадратӣ дар якуму дуюму шонаи бинои истиқоматӣ. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш бошад $68,000 боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 1522 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали домтиҷаи занг зада пурсон шавед. марҳамат, навормона шуруъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ роҳ рав. дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва дар боло низ боз ду ҳуҷраи дигар асту ҳоҷатхонаву ҳамом. дӯстони гиромӣ, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ними ҳамин ҳуҷра дӯстони азиз тёпли пол дорад. ин ошхона хона бо барқ ва об таъмин мебошад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки дар қафои бино ҳоло аз тирезаи дуюмошона нишон метиҳем мактаб аст. дута мактаб, 4 боғчаи кӯдакона ва масҷид дар наздикии хона қарор дорад. ин дуюм ошона дӯстони азиз, дар инҷо ҳоҷатхонаву ҳамом, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳоҷатхонаву ҳамом, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад сеюм ҳуҷра. дӯстони азиз, ман ҳамин тамошобинони гиромӣ мактаб мебошад. минтақаи беҳтарин аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. то раҳи калонам на он қадар дур аст. нархи хонаро боз такрор мекунем. $68,000 савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали домтиҷаи занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид бароби кор. худо нигаҳбон.